шавҳараш партофта рафтааша Россия дигар наёмада ба хотири ана ҳамин фарзанд ки кару гангай гуфта. Дои ана ҳамин модаро ҳаст ки мо шумо аз бисёри фалокатҳо наҷот меёбем. Нафароне ки хайр карда наметавонед, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем лайк бигузорен ва ҳамин навора ба дигарҳо равон кунед. ҳаминам хайрай. Бародарони азиз, алҳол мо дар як ҷое қарор дорем ки ба гуфтан бисёр мушкил аст. хоҳараке ки дар назди мо мебинем 13 сола ҳаст, ҳам ношунаво аст, ҳам ганг аст. аз 1.5 солагӣ ба ҳамин беморӣ дучор шудагӣ ҳаст ки то 1.5 солагира гап мезад. мақсад ки шунаво буд. тӯли ана ҳамин 13 сол модар кор карда машаққат кашида ҳамин хоҳараки моро табобат гиронда истодааст. маблағи кор кардагӣ фақат барои ҳамин хоҳарак расида ки ҳамин табобат ёба. чанд ҷода хоб кардаги ҳуҷҷатҳое ки дар ин ҷо ҳастай тасдиқ мекунад ки ин хоҳараки мо шифо меёбад. яъне шифоёбанда аст, яъне роҳи ҳалли ҳамин мушкилот ҳаст дар Русия. биёем бародарои азиз, дар ин моҳи мубораки рамазон сарҷамона шавем, дастгирӣ кунем ҳамин модара ки ҳамин хоҳараки моро табобат гиронад. 3-4 сол пас ба шавҳар мебурояд дигар. инҷа модараш ҳаста, инҷа бибиш ҳаста. ман хай бибиша рӯшонапӯшондум ки дар инҷа хай нахостанд ки рӯшонанишон бутанд. хай модараш имрӯз ягон сухан кунанд. ассалому алайкум мардуми даст ба хайр. аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ҳамин фарзанди мара дастгирӣ кунед, ҷарроҳиша дар Федератсияи Россия гузаронем. дар кадом беморхонаҳо хоб кардем хоҳарака? аввал дар ваҳдат хобидем, баъд дар истиқлол. инаиҷа ҳамаи ҳуҷҷатош ҳаста. ман ҳуҷҷатҳоро дидам. бале. хонаам надорем, дар дарои квартира дар дарои мардум зиндагӣ мекунем. сабаби ҷудо шуданамонам ҳамин фарзандам буд ки на гап мезад, на мефаҳмид. рафт Россия дигар наёмад Тоҷикистон. рафт Россия дигар наёмад. ҳозир дар квартира зиндагӣ мекунем. аи квартира ба ин квартира кор мекунам, касалаш мегирам, наметавонам шатоқам монда, корам дигар рафта натонистестам. ай соҳибкорои азиз, хоҳиш мекунам моро дастгирӣ кунед дар ин моҳи мубораки Рамазон. бародарои азиз, япамон квартира ба квартира мегардад. хонаам ки надорам, мега хонаам ки мешин маъмула фурӯхта ҳами духтарак ма табобат мегирондум. шавҳараш партофта рафтааша Россия дигар наёмада ба хотири ана ҳамин фарзанд ки кару гангай гуфта. нигоҳ кунед. биёем сарҷамона мешем, дастгирӣ мекунем. ана модарҷон, шумо чӣ мегӯед? ман ай мардум, ай соҳиби кора хоҳиш мекунам ки мина берак ман дастгирӣ кунам. худованд нигаҳбон шуд. касе ки ҳами ҳастам хайр мекунам. парвардигор нигаҳбон шуд. амин. имрӯз мушкилоти як касро осон кардем. худо мушкилоти моро осон мекунад. модар гап зада наметавонад. бибишон ҳаст. мегам ҳар боре ки ҳами духтарака мебинам, хоҳараки моро боз касал ҳаме гирифтааст. кистаҳо шуда буда дар сар. дар як муд 2 маротиба мегам хе беҳӯш меша, гарданаш каш шуда хоб меравад. роҳи ҳалли ҳамин будааст. бародарои азиз, соҳибкорои муҳтарам, маътани ҳамин хонавода ки хушон гап зада натониста истодаанд, хай ҳолада худо ҳеҷ каса дучор накуна. ман шумо хоҳиш мекунам ҳамчун бародарвор, биёед касе ки дасти хайркунанда дора саҳмгузор бошем дар моҳи муборак, ҳамин оиларо аз ҳамин беморӣ наҷот бидиҳем. иншоалло ки аҷру подош дора. дар бари ҳамватанои худмонай, хоҳари худмонай, модарои худмонай, агар мо шумо сарҷам нашем, дастгирӣ накунем, кӣ мекунад дар ин ҳолат? моро ҳеҷ кас намекунад. биёем сарҷам мешем. ин ҳами картҳое ки дар рӯи навор мебинед, картҳои худшон ҳастай. сай мехӯтона дар ҳамин картҳо 1 сум аст, ним сум, ҳар қадаре ки метавонем бигузаронем. нафароне ки хайр карда наметавонед, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем лайк бигузорен ва ҳамин навора ба дигарҳо равон кунед. ҳаминам хайрай. ҳамон шояд сабаб шавену як нафар дар ҳамин ҷа саҳми худша бигузора. мо сарҷамона мешем, иншоалло ки дастгирӣ мекунем, ҳамин хоҳаракмоно аз ҳамин беморӣ наҷотш медиҳем. мо умед дорем ки соҳибкорои мо бисёр ҳастанд, дар ин хали ҳолатҳо зиёд дастгирӣ мекунанд. шояд яке аз соҳибкоро бирояду гӯя ки харҷи ҳамин хоҳарака оператсия шав мо мекунем. он қадар шояд суми калонам наравад, шояд 150-200 ҳазор сомон равад. чанд қадаре кишид хай бо мебаранд, мебинанд ки чанд қадар маблағ мешаванд, гап мезананд. баъди табобатш бо мо навор мегирем, барои шумо нишон медиҳем. ин хирсандӣ ай, ин хушбахтӣ ҳами ай.
хушбахтӣ дар зиндагӣ як каса наҷот додан аз як мушкилот ай, хушбахтӣ дар зиндагӣ хайр садақа кардан ай, хушбахтӣ дар зиндагӣ дасти як бечораро гирифтан ай, як камизота гирифтан ай. Ин ҳолата инсон хушбахтша тасаввур мекунад. фикр мекунам аз зиёд гап задам, биё ягон сухани дигара бар модар метиҳем. умед дорам ки бародарои мо аллакай дарк мекунанд, мефаҳманд. ай ҳама шумо хоҳиш мекунам ки ҳамин бераки ман дастгирӣ кунад. парвардигор ҳамин шафо ёва. худо касе ки хайр мекунад дар ин моҳи муборак, парвардигор ҳамин хайрша ба даргоҳи худо қабул гардонад. парвардигор чӣ муроду мақсад дорад ба муроду мақсадш расониша. парвардигори 10000 олам нигаҳбониш аллоҳи меҳрубон бошад. дар раҳру нигаҳбониш шавад. парвардигори карим як донаша 1000 дона кунад. амин амин. дуои ана ҳамин модаро ҳаст ки мо ва шумо аз бисёри фалокатҳо наҷот меёбем. имрӯз модарҳо дуошон барои мо ва шумо ройгон аст. биёед дӯстони азиз, саҳмгузор бошем баҳри хоҳару модарои худмон. зинда ва саломат бошед.